Имрӯз ҷумъаи 3 сентябр аст ва сархати хабарҳоро аз студияи марказии Радиои Озодӣ тамошо доред. Дуруд, азизон. Ҷунбиши исломии Толибон, ки акнун дар фикри ташкили ҳукумат аст, режими коммунистии Чинро коршарики асосии худ арзёбӣ мекунад. Амонатдорони Тоҷпромбонк иддао доранд, ки муовини раиси Бонки Миллӣ Ҷамолиддин Нуралиев ба онҳо зургӯӣ кардааст. Ва чаро марзбонони узбек гувоҳиномаи тиббии COVID-19 мусофирони тоҷикро эътироф намекунанд? Ин ва дигар мавзӯъҳоро ҳоло ба баррасӣ мегирем. Дирӯз ҷунбиши замин Тоҷикистонро такон додааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, маркази заминларза дар 190 километрии ҷанубу шарқи Душанбе дар қаламрави Афғонистон ба амал омад. Шиддати заминҷунбӣ дар маркази он аз 4 то 5 ва дар Душанбеву Рашт 2 дараҷа аз рӯи ҷадвали Рихтер будааст. Гуфта мешавад, феълан дар бораи зиён ва талафоти эҳтимолӣ хабаре нест. Тоҷикистон ва кишварҳои атрофи он минтақаи зилзилахез ба шумор меравад ва дар гузашта шоҳиди заминҷунбиҳои пурталафоту фоҷиабор шуда буд. Аз ҷумла дар пайи заминларзаи 10 июл дар Рашт 5 нафар ҷон бохта, 16 кас захмӣ шуданд ва даҳҳо манзил куллан ё қисман вайрон гардиданд. Дар ҳамин ҳол тӯфони Ида, ки дар манотиқи шимолу шарқи Амрико борону обхезӣ дар пай дошт, ҳаёти камаш 41 нафарро аз байн бурд. Аз аёлати Мериленд то Ню-Йорк аз 1 то субҳи 2 сентябр пайваста борон борид. Аксари қурбониҳо афроде буданд, ки ҳангоми обхезӣ дар мошинҳояшон қарор доштанд ва ё дар табақаҳои поёнии биноҳо зиндагӣ мекарданд. Камаш 23 нафар дар аёлати Ню-Ҷерси ва 12 тани дигар дар шаҳри Ню-Йорк ба ҳалокат расид. Волии Ню-Ҷерси вазъи фавқулода эълон карда, сокинон хост хонаҳояшонро тарк накунанд. Хадамоти наҷот роҳҳоро пок намуда талош доранд равуои нақлиёт барқарор шавад. Намояндагони ҷамоаи тоҷикони Ню-Йорк дар тамоси телефонӣ бо Радиои Озодӣ гуфтанд, то ҷои онҳо хабар доранд, касе аз тоҷикон дар ин офати табиӣ осеб надидааст. Толибон мегӯянд, Чин бо ҳокимони нави Афғонистон равобити дипломатӣ барқарор мекунанд ва баъди беруншавии нерӯҳои Амрико маъмурияти Толибон ба ёриҳои иқтисодии Пекин такя хоҳанд кард. Рӯзи 2 сентябр дар суҳбат бо рӯзномаи италиявии Ла Республика сухангӯи Толибон Забиулло Муҷоҳид гуфтааст, Чин коршарики асосии ин ҷунбиши исломӣ дар раҳоӣ аз буҳрони иқтисодӣ ва эҳёи баъди ҷангии Афғонистон хоҳад буд. Толибон ҳукумати рӯ ба ғарби Афғонистонро шикаст дода, 15 август Кобулро ишғол намуданд. Онҳо ваъда доданд, ки мавқеи мӯътадил ихтиёр намуда, ҳуқуқи башарро эҳтиром мекунанд. Толибон ҳамчунон исрор меварзанд, ки душманонашонро авф хоҳанд кард. Амрико ва муттафиқонаш сафоратҳояшонро дар Афғонистон баста, шарт гузоштанд, ки эътирофи ҳукумати Толибон ва ирсоли ёриҳои иқтисодӣ ба Афғонистон ба амалкарди ҳокимони кунунии Кобул бастагӣ дорад. Аммо Чин шояд эътирофи Толибонро бо эҳтироми ҳуқуқи башар вобаста накунад. Сухангӯи Толибон ба рӯзномаи италиявӣ гуфтааст, ки ин ҷунбиши исломӣ ба ташаббуси як камарбанд ва як роҳ, ки Чин дар саросари олам татбиқ мекунад, таваҷҷӯҳ дорад. Як мансабдори дигари Толибон рӯзи 2 сентябр ба хабарнигорон гуфт, Чин сафораташ дар Кобулро боз нигоҳ дошта, кӯмаки башарӣ ба Афғонистонро афзоиш медиҳад. Шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Президенти Тоҷикистон фармони даъвати тирамоҳӣ барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳро имзо кардааст. Тибқи фармон, дар давоми моҳҳои октябр ва ноябри имсол ҷавонони соли таваллудашон 1994 то 2003 барои хизмат дар артиш сафарбар хоҳанд шуд. Ба раисони шаҳру ноҳияҳо ва комиссариятҳои ҳарбӣ дастур шудааст даъвати муташаккилонаи шаҳрвандонро ба сарбозӣ ба роҳ монанд. Даъвати навбатӣ дар шароитест, ки Тоҷикистон аз моҳи Январи имсол хидмати алтернативиро ҷорӣ кард. Бинобар он ҳар сол то 10% ҷавонони синни хидмат ба артиш ҷалб шуда, онҳое ки намехоҳанд хидмат кунанд, бо пардохти 25 200 сомонӣ ва тамрини якмоҳа соҳиби билети ҳарбӣ хоҳанд шуд. Иддаи онро як роҳи қонунии халосӣ аз артиш арзёбӣ мекунанд, вале гурӯҳе аз эҳтимоли афзоиши фасод нигаронанд. Намояндагони Вазорати мудофиа исрор меварзанд, ки шаффофияти ин кор таъмин хоҳад шуд. Ҳашт амонатдори Тоҷпромбонк ба намояндагӣ аз даҳҳо муштариёни бознишаста ва маъюб рӯзи 25 август барои рӯшанӣ бахшидан ба сарнавишти пулҳои бандмондаи худ ба қабули муовини раиси Бонки Миллӣ Ҷамолиддин Нуралиев рафтанд, аммо ба қавли онҳо бо посухи «пул нест» ноумед шуданд. Онҳо мегӯянд, ҷаноби Нуралиев ба ҷои кӯмак зургӯӣ кард ва гуфт, барои чунин хараҷу мараҷ ба нишони саботаж бар зидди онҳо ба Вазорати корҳои дохилӣ муроҷиат хоҳад кард. Аммо масъулони Бонки Миллӣ мегӯянд, ҳеҷ гуна таҳдид ва ё зургӯӣ дар нисбати муштариёни Тоҷпромбонк нашудааст ва бо кӯмаки Бонки Миллӣ амонатгузорон бештари маблағҳои худро дарёфт карданд. Бонки Миллӣ дар робита ба муроҷиати амонатдорони Тоҷпромбонк ҳанӯз изҳори назар накардааст, аммо намояндаи махсуси Тоҷпромбонк гуфт, марҳила ба марҳила мушкили корафтодагонро ҳаллу фасл хоҳанд кард. Бонки Миллӣ дар моҳи марти имсол муҳлати бозгардонидани амонатҳоро 6 моҳ дароз кард ва муштариён нигаронанд, ки ин муҳлат ҳам ба поён мерасаду натиҷае нест. Тоҷпромбонк дар феврали соли 2017 баста шуд, вале бо гузашти 5 сол ҳанӯз амонати аксар муштариёнро надоданд. Барномаро идома медиҳам. Дар Душанбе нақшаи моякӯбӣ бар зидди COVID-19 тақрибан 92% иҷро шудааст. Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, то 31 август дар саросари кишвар беш аз 34% сокинони аз 18 сола ба боло ваксина гирифтанд. Танҳо дар як ҳафтаи ахир тақрибан 118 ҳазор нафар алайҳи коронавирус ваксин зада шуданд. Ба қавли мақомот, аз замони хуруҷи ин беморӣ ба кишвар беш аз 4 миллиону 760 ҳазор воя ваксинаи Коронавак, Астразенека ва Модерна ворид шудааст. Ваксинаи русии Спутник Ви ба миқдори 60 ҳазор воя танҳо дар дармонгоҳҳои шаҳри Душанбе дастрас будааст. Дар ҳамин ҳол марзбонони Узбекистон дар гузаргоҳҳои назди сарҳадӣ маълумотномаи COVID-19-ро, ки дар Тоҷикистон дода шудааст, эътироф намекунанд. Дар ин бора мусофирони тоҷик ба Азия Плюс шикоят карданд. Онҳо гуфтанд, ба вақти гузаштан аз марз сарҳадбонони узбек талаб мекунанд, ки бар ивази тақрибан 130 сомонӣ дубора ташхис супоранд. Масъули идораи санитариву эпидемиологии Суғд дар суҳбат бо хабаргузориҳо тасдиқ кардааст, ки чунин мушкилот як моҳ ба ин тараф ба миён омадааст ва барои онҳо маълум нест, ки чаро марзбонони узбек хулосаи тиббии пизишкони тоҷикро қабул надоранд ва аз мусофирон супоридани ташхиси навро талаб мекунанд. Ин шабу рӯз садҳо муҳоҷирони тоҷик бинобар арзонтар будани билети парвоз тариқи Тошканд ба Русия мераванд. Муҳоҷироне, ки қонунҳои Русияро вайрон карданд, бояд дар давоми 24 соат аз кишвар хориҷ шаванд. Дар ин бора муовини раиси Думаи давлатӣ Пётр Толстой зимни суханронӣ дар Палатаи ҷамъиятии Федератсияи Русия изҳор доштааст. Ӯ қайд кардааст, ки механизми ихроҷи хориҷиён бояд ташхиси изи ангуштро низ пешбинӣ кунад. Толстой гуфтааст, аллакай фурсатест, ки мебояд аз сухан ба амал гузашт ва алайҳи қонуншиканиҳо чораҳои шадид андешид. Ин вакил ташхиси изи ангуштонро барои он зарурӣ хондааст, ки муҳоҷирони ихроҷшуда бо иваз кардани шиносномаи худ имкони дубора баргаштан ба Русияро надошта бошанд. Қаблан маҳз ҳамин вакили рус пешниҳод карда буд, ки марзи Русия барои муҳоҷирони ҷангҷӯ барои якумрӣ баста шавад. Ҳомиёни ҳуқуқ дар навбати худ дар Русия мегӯянд, дар арафаи интихоботи умумии Русия, ки моҳи равон доир мешавад, сиёсатмадорон мушкилоти муҳоҷиронро барои пинҳон намудани нокомиҳои сиёсиашон истифода мебаранд. Дар Русия мемонем. Додгоҳи ноҳияи Калинини шаҳри Санкт Петербург як зодаи 42-солаи Тоҷикистонро барои 2 моҳ ба ҳабс гирифт. Ҷамшед Сулаймонов ба қатли зани 39-сола ва модари ду фарзанд муттаҳам мешавад. Мақомоти тафтишотӣ мегӯянд, боздоштшуда барои 20 000 рубли русӣ қарзи додааш ин занро шоми 28 август дар маҳалли кораш, коргоҳи қаннодӣ, нахуст буғӣ карда, сипас бо чанд зарби корд мезанад. Қотили эҳтимолиро аз рӯи сабти камераи мушоҳидавӣ ва телефонаш, ки дар маҳалли куштор афтодаву шикаста буд, муайян карданд. Сулаймонов баъди куштор қасди фирор ба Тоҷикистонро доштааст ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ӯро дар фурудгоҳ боздошт намуданд. Ба ин шаҳрванди Тоҷикистон то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. Бинандагони азиз, акнун барои шумо дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон иттилоъ медиҳам. Имрӯз, 3 август, Бонки Миллӣ 1 долларро 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 44 дирам муқаррар кардааст. Қурби рубли русӣ андаке поин рафта, 1000 рубли русӣ 154 сомониву 60 дирам нархгузорӣ шудааст. Дӯстони азиз, мерасем ба фарҷоми нашри навбатии Сархати рӯйдодҳо, аммо ман 3 соат пас ба студия бармегардам. Ташаккур барои ҳамроҳӣ ва ба умеди дидор.